Ай, носки занона, дар кисаи шӯи ман носки занона чӣ кор мекарда бошад? Ман мегум ки ҳамин мардак вақтҳои охир дига хишида. Занак, куҷо шиди охи? О тез биёр охи. Омади кор дер мешавад. Ойна мардак омади, мардакҷон. Куҷо шиди охи? Як санг меорам кастма. Ҳамин гуфтанд ти дарав бидав биги бигиёр. Ман меги ки ҳамин мана гапои пасти баланд мезанам. Э? Буровардем, ними дигаш мондагиай. Мо туда бовар кардем, шуморо бурдем дар ҳамҷа мондем, ба ҳамин рӯза не, шумо моро аҳмақ кардани. Ҳа? Кия? Охи раис бо. Як дақиқа. Кия? Э, и анга май ку? И? Раисҷон, и зани май? Чӣ мекунӣ иҷа? Ман туда кор надорум, ман пеши раис омадам. Раис, шумо як дақиқа мумкине? Як дақиқа берун да бесен, оз ман меом. Пеш густарда. Тинҷай хоҳарҷон? Як бор дигар салом алейкум, раисҷон. Ва алейкум ассалом. Ман ҳамин оилаи Саъдӣ мешавам. Медонам, медонам, нағз мешиносам хоҳарҷон, мешиносам, медонам то. Оли шумо ҳеҷ чиро намедонед, раис. Чӣ хел? Ҳамин саҳари Саъдӣ кор омаданашда. Хоб. Гуфт ки костюма биёр бупӯшум кор барам. Костюмшо овардам, ай кисаш носки занона ғалтид. Чӣ хел? Ай ҳамин Саъдӣ, ҳамин коргари ман? Ҳо. Ҳамин носки занона киса, ҳамин костюм ҳамин ғалтид? Ҳо, ин ҳамин коригари шумо. Ҳавая пеш шумо омадам ки як насиҳат мекардеша. Ранги ки занакбоз шида гия, раисҷон. Гуфтум бо шумо хая мегуфтеша, як ҷанг мекардеша. Ман гӯш кун хоҳарҷон, шумо асабонӣ нашин. Хушрак, соху саломат хонатон биред. Ман майлис дорам. Майлис ман мегзаронам, баъди майлис мефаҳмонамша, хуб? Хуб. Ира ман албатта ман мефаҳмонамша баъди майлис. Раҳмат, раисҷон. Ман ҳоли майлис дорам. Бахшиш, раисҷон. Биё, раис. Ман дигар дуюмбора такрор накунам. Гапи ман ҳамата ҳам фаҳмидем гапи маро, охир? Чанд қа кирпиче ки монда дар поён, ҳамаша ҳамин рӯз то бега ҳам мекашем боло мебарем. Та ҳам фаҳмидия? Монтаж чӣ хел мешава, ҳамаша мо фаҳмодагим. Айрӯи харита. Иёра мо барои чӣ овардем шуморо мондем? Барои чӣ нишон додем? Ё чӣ? Ё чен ё? Ё ҳамаи ҳамаи ҳамиёра мо фаҳмодем ку якум этаж то 15 этажа мо гуфтем ку чӣ хел монтаж мешавад. Ҳаста инанҷа мо блоки бера ҳатман ҳамин рӯз буд мекунем, раис. Блоки бера ҳатман мебарем, буд мекунем. О барои ҳамин кор шар нест ки ман ҳар рӯз шуморо файрод кунам дар инҷа ҷангу ҷанҷол кунам, майлис кунам. Ман дигар кор надорам. Тамом гап ҳамин. Бароем, дигар нигоҳ накунед мара. Апишти кортон шед. Ҳама кирпичиро боло кашем барои ина ман хонам дар асти ман хонам медорам мегардам ё ба ҳамаша бояд пеш мефаҳмонам. Малиш, хоб, хоб, хоб. Ассалому алайкум, ҷони ширин. Чӣ хел? Саломатиё хуб? Ҳама тин? Чие? Ай мардакҷон, ин носки ма дар кисаи шумо буда, мара як ҳафта шуд гуфтестаме. Устод, бо нагин ки дар пеши мана таъриф кесай. Дар ҳамин набошем ба таъриф ҳастем да устод. Ҳамин шере ки охирон ҳамин баровардем ку устод. Беҳтарин сухано, беҳтарин, беҳтарин. Қандо табза устод. Рости гап, Комилҷон, ҳамин рӯзҳои охир ҳам як 10 шеър бароварда будум, якташ ҳамин машҳур шид. Беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин сухано. Бовар куда ҷомеа ҳамин рӯза қати мувофиқ омадагида барои ҳамин ҷавонон. Дар минтақаи аҳолинишин ҳайкани ронандаҳоро би. Э, населёни пункт гуфтани гапай. Дар сари поворот ҳам хеле ҳай мекунанд, мегӯ қадами қурбон бошанд. Ёфтай вақти манкиниша. Бо химон саросема рафтесе манкинира би. Устод, Маҷлиса дер мекунем, я илоҷ кунем зудтар равем устодҷон. Ҳозир ҳозир як дақиқа тоқат кунед. Ҳозир ҳамаш ҳал мешавад. Бинен устод. Салом алейкум. Алейкум басалом. Нозири роҳ Суннатулло Мирзоев. Командирҷон созе нағзе, тенҷи, раҳмат. Ҳеҷ хеле кунед ака дар ин минтақаи аҳолинишин. Сари поворота шумо самти ҳаракатона тез кардем. Як як кӯдак мебарояд, як чӣ мебарояд дар ҳаминҷа? Бахши командирҷон камтар саросимаем барои мо. Саросима, саросимаем гуфта баъд ҳамин сари поворот ҳам хеле мегарден. Самти ҳараката шумо тезтар мекунем. Бахшиш дигар такрор намешавад. Биё иҷа биё. Ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кунем. Биё иҷа. Марҳамат. Рости гап командирҷон, ман шоирам, майлизи дер кардесам барои ҳамун камтар гуфтум барвақттар бирем. Мо шоироро ҳурмат мекунем ака. Саломат бошед. Мо шоироро ҳурмат мекунем. Шумо ҳам моро ҳурмат кунед акаҷон. Мо шуморо ҳурмат мекунем. Офарин. Ина раҳмат ки ҳуҷҷатҳои шумо ҳамаш хуба. Ташаккури зиёд. Баъд хеле ҳай накунед охи. И дар як минтақаи аҳолинишин шумо гуфта намешавад ака. Бахшиш командирҷон, дигар такрор намешавад. Мо олами меҳрем, ба дил кина надорем. Дунё гузарон асту ҳамиш мемонад. Шоир рӯи сафед. Аруса би, нигаҳ ка диди, янгата диди, нигаҳш ка. Э, хушругира бид, ира бид. Ҳам вақте ки амира ман мебинам, овозум баланд мешавад. Мегум. Янга ба? Янга та ба чикай диди, аруса хушруги. Дилшоҷон, Дилшоҷон. Пеш биёрам ша, ҳа. Ана. Даим духтарамро бикушед. Э, бародар, о гуфтесам ки янга тай, арус май. Вай шох, вай. Нав ёфтам ира, кадом? И, и чашка. Аҳа, чашка ута. Ишам нав ёфтам. Ишам нав, и дигонаша. Иш ишам. Мӯи сари зардора киши. Кадом? Уна мӯи сари зард қат пасикай ку? Болои сари вай дорам. Ишам, ишам я серусида қати мегардам. Ани дикас вай намедонам. Агар иё дикас вай бифама ку, қавр мекала. Хоб мезанан шаги. Вай пиршидаги ши? Кадом? Уна пиршидаги ку? Пиршидаги апи калонишона. Ира дивижени мекардам солои пеш, хай ҳозир ҳам мегардам қатиш кам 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 мезанем. Ба ҳамаш янга мона ё? Канеж янга таирам духтар. Дилшоҷон. Дилшо. Ира ман хидм гуфтеса. Арусаби? Кани. Вох. Бародар, ту бесоз саросима наша. Вай арус янга таҷура. Як ҳафта шид ман қати вай гаштесам, и чор кас намедона ҳоли. Қати вай гаштесам ва духтараш арус янга тай вай. Так что чақа нашавай. Вай янга тай бародар. Шуд. Вай ки янгам ки боша. У мардак ки да барош? Вай мардак? Вай мардак маём.